агар моро дастгирӣ кардан хоҳем барои пешрафти мо силка дар комментария мондагиа бидроен регистратсия кунед. Records. хаёлҳои дуруни дили мо сад пора шиду кӯдак дорай ба чачаш хатию овора шид интерес надорад дигар репой нав ба навмда фақат хаёли аксию ая рӯзу шавмда касе уже ай дига касаи зиндагӣ дора намефори душпарени алкаши бангӣ дора ози хубай зиндагиш хонаи обод шӯи хуб вазифа дорай машиш намиҷа ба бӯи ютуб ҷидо шавии мода чӣ сабаб шид ма бугум хонагиёшо нахостанд домоди бесум атак дихта мехост хатим бошава дӯстум медошт гуфт нашод шу доданаш ралик бовараш надошт хиёл кард дурӯғ мега хиёл кард барқас дора рӯзи туй дихта фасон домод эскласс дора мия мебара шайтаги домшон ма ҳайронам натонистам сах қапида акима пушаймонам ку рӯзе ки қатим бидорзу мекард механдидак проста як чини то ки оилаи хид бисам бидан хидаш созотаву очаш ни то ход карда ҳақым камтар накардан ждатым дунё нафаҳмидакам хонагиёто надидам пацана ҳиссиёча рафти майли да хонаи хиштоман эҳтиёча накирам азаёча нашинав репша фарёча худо нашава рӯзе мисли мағарқи дарёша хонагиёто надидам пацана ҳиссиёча рафти майли да хонаи хиштоман эҳтиёча накирам азаёча нашинав репша фарёча худо нашава рӯзе мисли мағарқи дарёша ку рӯзе ки қатим бидорзу мекард механдидак проста як чини то ки оилаи хид писам бидан хидаш созотаву очаш ни то ход карда ҳақым камтар накардан ждатым дунё нафаҳмидакам падаркой мехосташа бурда натонистимаш репа дӯст намедошт неки ма менавистимаш ҳаёти маҳози боши падарка боронат кунам боши суми туй тайёрай хостгор равонат кунам орзуё чаи бачама доштам дар тинеки нашид ӯ туй кадай дига кас шид ҳамуда кӯдак бахшид ӯ ченешуд додан ма репери навхон бидам бахаси тора бида ма мухлиси шон бидам набид ягон чимада набид ягон хедвижени фикр мекардам текст менавистам да сабшени уже ай дига кас бидани да қоил бидам зиндагӣ дошти тв ма ба алами дил бидам эҷони ма баъди рафтанет як бора бад шидам ма кайфии сахт дуво соҳиби кӯдак шидан кленти нутрелак шидан ай пай хаданок шидан неки мара ҳаётам барою хатарнок шидак дырн бизнес ай сиёҳай ай шираи дуда то марг намери аёт кайф мекунам то мурдан иё ҳамаш ай пишти ту сабабаш дӯст доштан май ошиқ шидан маънои орзуҳома киштан ма як даре дир омадам ки қинай баромад кай халос шидани шидам синам дард омад бо касе нашотаму пурсид овардаш да ёдам ҳамихе оста оста гузашт чанд соли ҳаётам хонагиёто надидам пацана ҳиссиёча рафти майли да хонаи хиштоман эҳтиёча накирам азаёча нашинав репша фарёча худо нашава рӯзе мисли мағарқи дарёша хонагиёто надидам пацана ҳиссиёча рафти майли да хонаи хиштоман эҳтиёча накирам азаёча нашинав репша фарёча худо нашава рӯзе мисли мағарқи дарёша